дуруд тақдими шумо бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон, дӯстдорон ва алоқамандони озмоишҳои шавқовар ва ҳодисаҳои ҷолиби табиат. Ва имрӯз ман Беназир ба мисли ҳар вақта омодаам ба шумо як таҷрибаи ҷолибро нишон бидиҳам. Бинандаҳои азиз, тавре ки шумо медонед, таҷрибаҳо ҳам химиявӣ ва ҳам физикӣ мешаванд. таҷрибаҳои химиявӣ душвортаранд, зеро ки аз элементҳои химиявӣ иҷро карда мешаванд. Аммо таҷрибаҳои физикӣ осонтар мебошанд. Барои ҳамин бештар ман кӯшиш мекунам, ки дар барнома ба шумо таҷрибаҳои физикиро нишон бидиҳам, то ки ҳамаи хурдсолон онҳоро иҷро кунанд. бинандаҳои азиз, ман низ имрӯз ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолибро нишон медиҳам ва биёед ҳозир шуморо бо маводи ин таҷриба шинос месозам. Дар ин таҷриба ба мо лозим аст гугирд, шам, пуфак, зарфи пластикӣ, як зарфи дигар ва қайчӣ. асоси таҷрибаи мо гугирд, зарфи пластикӣ ва пуфак мебошад. умедворам, ки ҳамаи ин маводро шумо дар хонаҳоятон доред, зеро ин маводҳои хеле дастрас мебошанд. хуб, агар дошта бошед, биёед маводи таҷрибаро дар наздатон омода созед ва ба иҷрои таҷриба шурӯъ мекунем. дар аввал зарфи пластикиро мегирем ва ними онро мебурем. ман аз ана ҳамин ҷо зарфи пластикиро мебурам. бинандаҳои азиз, ҳангоми буридани зарфи пластикӣ ҳатман эҳтиёткор бошед. ана ҳамин хел эҳтиёткорона зарфи пластикиро бо қайчӣ мебурем. барои буридани зарфи пластикӣ шумо метавонед аз кортҳои канцелярӣ низ истифода баред, аммо ҳатман дар ҳузури калонсолон ё бо кӯмаки онҳо. ана бинандаҳои азиз, мо зарфи пластикиро ба ду қисм тақсим кардем ва мо қисме ки сарпӯш дорад, ана ҳамин ҷояш лозим мешавад. қисми дигар ба мо лозим намешавад. сарпӯши зарф низ ба мо лозим намешавад. онро як тараф мегузорем. шумо мумкин фикр мекунед, ки аз ин қисми зарфи пластикӣ мо чӣ тавр таҷриба метавонем иҷро кунем? хуб, бо диққат таваҷҷӯҳ кунед ва мефаҳмед. акнун пуфакро мегирем. тавре ки гуфтам, ҳангоми истифода бурдани қайчӣ ҳатман эҳтиёткор бошед. ана бубинед, ман пуфакро ба ду қисм тақсим кардам. ин қисмаш ба мо лозим намешавад, онро як тараф мегузорем. акнун ана ҳамин қисме ки мо бо қайчӣ буридем, ба зарф насб мекунем. эҳтиёткорона ба зарфи пластикӣ маҳкам мекунем. хуб, онро маҳкам мекунем, то ки аз бари зарфи пластикӣ ҳаво набарояд. ана ҳамин тавр. қайчиро як тараф мегузорем. ҳозир бошад, бо гугирд шамро равшан мекунем ва ба зарф насб мекунем. бинандаҳои азиз, ҳангоми истифода бурдани гугирд ва ё оташ ҳатман эҳтиёткор бошед.
шамро ба зарф насб мекунем. чанд лаҳза мунтазир мешавем. бинандаҳои азиз, ҳозир бошад мо шамро хомӯш мекунем ва зуд ана ҳамин зарфи пластикиро бо нугаш дар болои шам мегузорем. омода бошед. зуд то ки дуди шам наравад. мунтазир мешавем то ки дуд дар зарфи пластикӣ ҷамъ шавад. шумо метавонед ин таҷрибаро дар хонаи торик бо истифодаи равшанӣ иҷро кунед. дар ин ҳолат таҷрибаи мо боз хубтар маълум мешавад. барои ин кор мо танҳо аз пушти зарф бо ангуштамон мезанем. бубинед бинандаҳои азиз, аз дохили зарфи пластикӣ даврача дудҳо пайдо мешаванд. акнун дуд бешакл нест, аллакай шакли муайяни худро дорад. ба мисли даврача мебарояд. ана дидед бинандаҳои азиз, аз дохили зарфи пластикӣ дуд ба мисли даврача мебарояд. мо дар ин таҷриба тавонистем ба дуд як шакли муайян бидиҳем. хуб, биёед сабаби ин таҷрибаро тамошо мекунем ва ба саволи худ ҷавоб мегирем. вақти хомӯш кардани оташи шам аз он газ ва ё дуд мебарояд ки ҳангоми гузоштани зарф ба болои шам ин дуд дар дохили зарф ҷамъ мешавад ва зарфро пур менамояд. вақте ки мо ба зарф таъсир намерасонем, дуд аз дохили зарф ба ҳамаи самтҳо бетартиб паҳн мешавад. аммо вақте ки мо бо ангуштамон ба пуфак зер мекунем, пуфак импулс пайдо мекунад ва ин импулс ба дуд дода мешавад. як миқдори дуд ва ё газ дорои суръати баланде мегардад ки бо як шакли муайян аз дохили зарф мебарояд.